санҷиши бозии тадорукотӣ бо тими Ветнам ки дар асл Ветнам ҳам иштирокчии Ҳаргашев як натиҷаи хуб ба даст меоваранд. ҳайти дастаи олимпии кишвар барои мо шумо ҳоло пешкаш мешавад. Дарвозабон рақами 1 Сафармат Ғафуров, Буриев ва Хусрави Сидиқзод ки ҳар ду ҳам ассистент рефери ФИФА ҳастанд, кӯмак мекунанд ва дар нақши Арсенал 2 аст Данил Олимов аз дастаи Динамо Владивосток. Хуб асрода шуд, аммо туп баландтар аз дарвоза аз майдон берун шуд ва як хато аз ҷониби капитани дастаи олимпии кишвар Шӯҳрат Элмуродов. идомаи ҳамлаи дастаи Ветнам инак дар 2 дақиқаи аввали рақобат. Хуб Ҷонибек Шарипов аст дар курсии эҳтиётӣ. Як зарбаи хеле ҳам сахт аз масофаи дур аз Русия тарбия ёфтааст. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони мо ва як имконияти бисёр хуб барои олимпии Кувайт ҳам баргузор шуд. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Ветнам, вале туп аз паҳлӯи дарвозаи Сафармат барои бозингарони мо Партоби Элмуродов ба ҷаримагоҳ зарба бо сар иҷро мешавад ва бисёр вазъияти хуб буд. Фаридун Давлатов бо сар зарбаро иҷро кард, аммо дарвозабон севиёлӣ намуд. Тоҷикистон дар дидори имрӯза ҳоло биё таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи бозингарони Ветнам ва инҷо як хатои дарвозабон. Туп ворди дарвозаи тими мо мешавад дар дақиқаи 47-уми рақобат ва бубинед ки чӣ гуна ҳоло аз зарбаи ҷаримавӣ бозингари рақами 16 Ли Кок Нам тупро ба даруни дарвоза равон мекунад. Рост ва мустақим Сафармат Ғафуров дар ин лаҳза метавонист тупро дошта гирад, аммо хато кард ва туп бо як расиш ба ӯ вориди тури дарвоза шуд. Таваҷҷӯҳ мекунем дар як ҳолате ки имконияти гол шудан хеле ва хеле камтар буд, аммо Сафармат Ғафуров ки ба пеш баромада буд. Элмуродов ва пас анҷом мешавад ба Фаридун Давлатов. инҷо як бозигузории хуб ҳам буд. ва садои штаки довар бинандаи азиз аз поёни рақобат дарак медиҳад. тими олимпии мо дар майдони худ дар бозии дӯстона муқобили Ветнам бо ҳисоби 1-0 ба шикаст мувоҷеҳ мешавад бо голи